Портер навбати вагон 2012 780 06 00 серия 126 98000 русиян боз савдо мешавад. Хуб, рафтим салонда. Намудои обшивка, ду электропакет, центрозамок, переключатели боковинкаҳо, намудои салон, намудои сидене, спальникаш ҳаст, потолок тоза, пробег 144 000 нишон додааст. Приборок, кондиционер, обогрев сидения, обогрев боковинка, противотуманка, телефон ҳаст. Скорость механик 5 TI, скорость механик 5 TI, бирка, намудои протекторои баллон, намудои протекторои баллон, намудои протекторои баллони пуштамон. Намудои борт, намудои борт. Хеле ки гуфтем протекторои баллонно ҳам пеш, ҳам пуш нағз. Дандонаш този нағз. Намудои обшивки тарафи пассажирни, торпедаш тоза, рангурои салон беҳтарин. Рангурои салон беҳтарин. Хуб, бояд бо маълумотро такрор мекунем. Вагон 2012 780 06 00 серия 126 98000 кисам бо савдо мешавад. метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Дигар видеоҳо гуфтагӣ набудам ҳамин випуска дигарош паки. Чақа ҳамон шумо активниститон атрафи шумо бисёр шуд, ҳамоқа мо видеоям гифта мегирем. Агар аҳамият дода бошдум, ман ин пауза байни видеои пештари ҳозир 1-2 ҳафта шуд. Ҳамба ҳаракат кунтон чанд ҳазор просмотр бошад, яъне ки 10,000 просмотр ми 10,000 кас агар ҳам як кнопкаи подписатсия пахш кунад, агар худо хоҳад 10,000 та подписчик зиёд мешавад. Ҳар якта ҳамин якта ҳамон кнопкаро пахш кардан айс набурод. Хуб, рафтим дигараш ба